салом дӯстон, дар 2 сол аз финалисти Лигаи Чемпионҳо ба дастаи миёнаҳоли Англия табдил ёфта нишонаи роҳбарии нодуруст ва сиёсати ноҷо мебошад. Гап сари дастаи Тоттенхем меравад, ки расман сармураббии португалӣ Нуно Эшпириту Сантуро аз вазифа барканор кард. Аҷибаш ин аст, ки мулкдори даста пеш аз ба вазифа таъин кардани мутахассиси 47сола дар бораи чӣ фикр кард? Вулверхэмптони ӯ яке аз дастаҳои беранги бенури АПЛ ба ҳисоб мерафт. Акнун маълум мешавад, ки агар Нуно дар сафи Вулс меистод, кораш хубтар ҷараён мегирифт. Ҳамаи чиз дар натиҷаи бозӣ бар муқобили дастаи Манчестер Юнайтед маълум гардид. Косаи тоқати роҳбарони дастаи шаҳри Лондон лабрез шуд. Мо имрӯз дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Имрӯз ва паго рақобатҳои даври чоруми Лигаи Чемпионҳо оғоз мегарданд, ки ҳамаи дастаҳо бо рақибони қаблии худ бозии ҷавобӣ анҷом медиҳанд. Барои ҷолибтар кардани тамошои бозиҳо метавонед аз Якx истифода кунед, зеро он ҷо ба ҳамаи бозиҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Ҳангоми регистратсия истифодаи промокоди MG0777-ро фаромӯш насозед, зеро бо он то $100 бонус медиҳанд. Ссилкаи бозии дар комментария. Фурсатро аз даст надиҳед. бозӣ бар зидди Манчестер Юнайтед дуэли ду муаллими тарбияи ҷисмонӣ буд, ки якеашон бояд дар натиҷаи ин рақобат аз вазифаашон ронда мешуд. Сулшер дар ин дуэл бо бартарии том ғалаба кард. Тоттенхем зери роҳбарии Нуно мавсимро хуб оғоз намуд, аммо ғалабаҳо бар истиснои Манчестер Сити бар кӯдакони АПЛ, Уотфорду дигарон ба даст омаданд. Ҳарчанд рақибон пурзуртар шуданд, ҳамон қадар мушкилиҳои дастаи шаҳри Лондон бештар мегардиданд. Дар 4 бозии охири Премер Лигаи Англия Тоттенхем 3 бор мағлуб шуд. Ҳаштумон мавқеъе нест, ки роҳбарияти шпорҳо мунтазир буданд. Тобистон лондониҳо хатти дифоъро қавӣ намуданд. Аз ҷумла Кристиан Ромеро баъси беҳтарин дифоъгари серия А шомили даста гардид. Бозиҳои нишондодаи ӯ ва дар маҷмӯъ хатти дифоъи Тоттенхем боиси хандаву масхараи зиёд шуданд. Бахусус бозӣ бар зидди Манчестер Юнайтед нишон дод, ки муқобили Роналдо ва Кавани бояд чӣ гуна бозӣ нишон дода нашавад. Ҳамроҳ бо мутахассиси 47сола кулли систоди мураббиёне, ки бо ӯ кор мекарданд, аз қисмати шимолии шаҳри Лондон берун аз дар шуданд. Ҳамакнун Леви бояд дар ҷустуҷӯи сармураббии нав барои даста шавад. Қаблан хабар дода шуд, ки Сержио Консенсай аз Порто ва Пауло Фонсека, ки айни ҳол бекор аст, номзадон барои гирифтани вазифа дар Тоттенхем ҳастанд. Он замон мутахассиси дигар Антонио Контеро дар Манчестер интизор буданд ва аммо чунон менамояд, ки Сулшер боз худро наҷот дод. Конте метавонад дар Тоттенхем фаъолияташро оғоз кунад. Тибқи хабарҳо, мутахассиси итолиёвӣ аллакай дар шаҳри Лондон қарор дорад. Роҳбарияти дастаи лондонӣ ният доранд, ки бо Конте шартномаи 1 сола ба имзо расонанд. Қаблан хабар дода шуд, ки Конте аз Леви шартномаи 3 сола бо маблағи 45 миллион евро талаб дорад. Ҳамчунин мутахассиси итолиёвӣ мехоҳад, ки роҳбарияти даста дар равзанаи зимистона 3-4 футболбози боқувватро ба ҳайат ҷалб кунад. Мавқеи Тоттенхем маълум аст. Мураббии номдор бекор аст ва ӯ бояд даъват карда шавад. Агар Конте розигиашро бидиҳад, аҷоибии кор ҳамин хоҳад буд. Мулкдори Тоттенхем яке аз хасистарин ашхоси АПЛ аст. Ӯ барои қавӣ кардани ҳайат 20 дирҳамро бо гиряву зорӣ сарф мекунад. Антонио Конте талаб мекунад, ки нисфи ҳайат иваз шавад. Баъд як габи дигар, чаро танҳо 1.5 сол? Конте дар соли аввал вазъиятро мутаъддил мекунад, дар соли дуввум ягон натиҷаи хуб ба даст меорад. Инам агар футболбозони топ барои ӯ харидорӣ карда шаванд. Чунон менамояд, ки Конте ва Тоттенхем зиёд якҷо нахоҳанд буд. Леви дар чунин шароити номусоиди иқтисодӣ бозингаронро ба ҳар тараф мефурӯшаду харидҳои бузург намекунад. Ин сабаби рафтани Конте аз Тоттенхем баъди 1-2 сол хоҳад буд. Вале ин танҳо пешгӯист. Метавонад ҳолати баръакс шуда, Конте билохир дар як даста ба муддати тӯлонӣ меистад. Серхио Рамос бо пироҳанҳои ПСЖ ҳатто 1 дақиқаро дар майдон нагузарондааст. Ӯ бидуни дебют дар сафи парижиё метавонад дастаро тарк кунад. Дар ин бора аллакай ҷиддӣ суҳбатҳо мераванд. Тибқи хабарҳо, дар дастаи шаҳри Париж дигар ба дифоъгари испанӣ бовар надоранд. Рамос тобистон баъси агенти озод ба сафи парижиё ворид шуд. Ӯ чанд маротиба осеб бардошт ва кӯшиш кард, ки ҳарчи зудтар саломатиашро барқарор карда дар ҳайати ПСЖ дебют кунад. Саросимагии ӯ боис бар он шуд, ки дар мушакҳояш мушкилиҳои нав пайдо шаванд. Аз ин рӯ дифоъгари 35 сола осебҳои нав ба нав мегирад. Директори варзишии ПСЖ Леонардо ишора мекунад, ки мо бо ҳолати Рамос аз рӯзҳои аввал ошно будем ва хуб дарк мекардем, ки бо сабаби саломатӣ Рамос
рамос чанд муддат бозӣ намекунад. расунаҳои испанӣ мавзӯи саломатии рамос ва дебюти ӯро дар псж мехоҳанд ҷиддӣ вонамуд кунанд. ҳақиқати кор он аст ки дар дохили псж ҳама ба рамос бовар доранд ва умед бар он мебандем ки ӯ зудтар дар ҳайати асосӣ бозӣ намояд. аз ин гапҳои леонардо метавон ба хулосае омад ки ӯ на танҳо аз рамос балки аз дигарон ҳам умед надорад. месси 0 ҷамъи 0 дар лигаи якум. вейналдум бозингари ҳайати захиравӣ. донорума навбати худро интизор мешавад. рамос ягон дақиқа дар майдон набуд. агар ҳамин ба гуфти бисёриҳо беҳтарин равзанаи трансферӣ дар таърихи футбол бошад, пас бадтаринаш кадом аст? то он даме ки азар формаи дар челси будаашро нишон надиҳад, гапу хабарҳо дар бораи ӯ кам намешаванд. рӯбарати реал дигар ба футболбози белгитабор бовар надоранд. гуфта мешавад ки мадридиён роҳи халосӣ аз бозингари 29 сола меҷӯянд, аммо дар фасли зимистонаи трансферӣ эден азар ягон ҷо намеравад. дар реал бовар доранд ки як қисми маблағи сарфкардаро азар метавонад ҷуброн кунад. худи азар чанд рӯз пеш ишора намуд ки ӯ аз мадрид намеравад, чунки то ҳол ҳеҷ чизро собит накардааст. барои чизеро собит намудан азар 3 мавсим вақт дошт. тавре дидем ин фурсатро бозингари 29 сола бисёртар дар шифохона мегузаронд. дар реал дигар бовар надоранд ки азар ба ҳолати варзишии замони челси бармегардад. аз ин лиҳоз тобистони соли 2022 дастаи шаҳри мадрид барои фурӯхтани ӯ омода мешаванд. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайр дар паноҳи Аллоҳ.